дар соли гузашта садҳо соҳибкори инфиродӣ фаъолияти худро қатъ карданд. Саъдӣ Қодирзода, раиси Кумитаи сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт, дар соли 2022 нисбат ба як соли пеш 779 соҳибкори инфиродӣ бештар ба фаъолияти худ хотима доданд. дар аксари мавридҳо мо нигоҳ мекунем ки фаъолияти соҳибкорӣ бисёри соҳибкорони мо аз надонистани ин ё он қонунгузорӣ, санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, надоштани маърифатнокии молиявӣ вақте ба қайд мегиранд корхонашонро як кора сар мекунанд рӯ ба муфлисшавӣ мезананд. барое ки пешакӣ на эҳтиёҷоти бозора, на нағдгузории бозора, на шакҳои минбаъда, қадамҳои минбаъдаи шумро, хавфҳои бозориро ино байнобат намегиранд. аммо раиси Кумитаи сармоягузорӣ омори соҳибкороне ки танҳо дар соли 2022 тарки корашон карданд эълон накард. масъулини ин кумита мегӯянд, то имрӯз бештар аз 28 000 соҳибкори инфиродӣ кори худро қатъ карданд. таъсиси субъектҳои соҳибкорӣ низ дар соли 2022 камтар будааст. нисбат ба ҳолати 1 январи соли 2022 35398, яъне ки таъсисёбии ин сол нисбат ба соли гузашта 5000 адад камтар мебошад. масъулини Кумитаи сармоягузорӣ мегӯянд, дар пайи эълони моратория дар кишвар ҳоло санҷиши соҳибкорон аз 27 ба 23 адад кам шудааст. вале соҳибкорон мегӯянд, сабаби аслии қатъи фаъолияти онҳо санҷишҳои зиёди мақомот аст. як соҳибкор дар шаҳри Кӯлоб мегӯяд, баъд аз 15 соли фаъолият бо айби фармоишгарон аз ҷумла идораҳои давлатӣ маҷбур аст корхонаи сафосозиашро барҳам бидиҳад. исмоил Идрисов иддао дорад, ки ҳукумати маҳаллӣ аз ӯ даҳҳо ҳазор сомонӣ қарздор аст. идораи молияи шаҳр рад мекунад. ҳамун давраи баромда мақсад дарвозаи пеш дарвозаи Кӯлоба соз кардан, ҳамун одам аймо қарздор шида, дигар ҳамин ҳукумат сумона наду. чанд ҷода мақсад муроҷиат ки прокуратурада гуфтан мебинем мақсад дигар ина мақсад ӯ турма шид, мақсад мондак дигар. ҳоло дар кишвар бештар аз 340 000 нафар ба фаъолияти соҳибкорӣ машғуланд. мақомот мегӯянд, қисме аз ин афрод бо воситаи шаҳодатномаи соҳибкорӣ ва патент кор мекунанд ва боқимондаашон раҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳастанд.